ассалому алайкум дӯстони азиз. Имрӯз бобати ҷамоати Понғоз каме маълумот пайдо кардем ва хостем ба саҳми шумоён низ расонем. Воқеан ҷамоати Понғоз яке аз ҷамоатҳои беҳтарин, яке аз ҷамоатҳои зеботарин ва яке аз ҷамоатҳои тараққикарда истода дар ҷумҳурияти Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. Мегӯянд то асри 12 ҷамоат чоркӯҳ ном дошт. аз сабабе ки чор тарафашро кӯҳҳо иҳота кардаанд, яъне чор тарафаш кӯҳ ҳаст, мегӯянд ҷамоати чоркӯҳ. аҳолии ҷамоати чоркӯҳ асосан аз водии Фарғона ҳастанд, яъне аз водии Фарғона омадаги ҳастанд. он давраҳои қадим хеле давраҳои хатарнок буд, давраҳои босмачигарӣ мегуфтанд, давраҳои яъне забткориву ғоратгарӣ буд. одамҳои ҷамоати чоркӯҳ аз анамин сабаб яъне каме гурӯҳе дар ҳар минтақааш зиндагӣ мекарданд. одамҳои дигар минтақа меомаданд ба ҷамоати чоркӯҳ, одамҳои мегуфтанд қарахитоӣ. аз сабабе ки одамҳои ҷамоати чоркӯҳ одамҳои хуб буданд, одамҳои меҳнатӣ мегуфтанд, одамҳои коргар ва одамҳои дору буданд, гурӯҳи қарахитоӣ меомаданд, чизҳояшонро мегирифтанд, забт мекарданд, ғорат карда мерафтанд, меомаданд, ғорат карда мерафтанд, гирифта мерафтанд. мардуми ҷамоат ҷамъ гаштанд ва ба як хулосае омаданд ва гуфтанд ки мо бояд бар зидди анамин қарахитоиҳои фасод як армия созем, як сипеҳре созем ки бар зидди анаминҳо нигаронда шудагӣ бошад. хуб маслиҳат карданд, 500 нафар одамони боқувватро ҷамъ карданд ва ҷангро оғоз карданд. имрӯза роҳи доҳанае ки ҳаст, ҳама мо медодем роҳи доҳанаро. хуб дар анамин ҷо 500 нафар рафтанд ва ҷангро оғоз карданд, бар зидди анаминҳо ғолиб гаштанд ва дар ҳанамун лаҳзае ки вай буд номи 500 ғозиро гирифтанд. баъд оҳиста оҳиста номи Понғоз гирифт, яъне 500 ғоз ва 500 ғоз ва ҳозир 5 ғоз Понғоз, ҳоло бошад Понғоз аст ва оҳиста оҳиста ба фикрам Пунғазам мешад, оҳиста оҳиста албатта ин Пунғазам мешад. ҷамоати Понғоз аз деҳаҳо ҳам иборат мебошад, чун деҳаи Саро, Бободархон мегӯянд, Хиштхона ва Понғоз. дар ҷанги бузургии ватанӣ, яъне дар ҷанги солҳои 1941 ва 1945 аз ҷамоати Понғоз 900 нафар сафарбар гаштанд ва 300 нафарашон баргаштагӣ ҳастанд. дӯстони азиз, мо имрӯз шукргузор ҳастем, чун ҷамоати мо пешрафта истодааст, ба боло рафта истодааст ва як наворе аст, хуб тамошо мекунем. وطن افسانه پردازه تو را افسانه میخوانم، حقیقت نام آثاره، حقیقت خانه میخواند. یکی در کوساری شادمانت قصر میبینم، یکی کشانه غم در بغل کشانه میخوانم. وطن ای جان، وطن ای دل، وطن ای سرزمینی گل، بهشتی ما، بهشتی ما، بهشتی ما، بهشتی ما. خشم بلند و منالند، یک آباد و مسازد، یک بیران میخواند. یک را در غریبی، یک فی خاکی تو جان در اوست، یک در دامن هنگام ای میگان میخواند. وطن ای جان، وطن ای دل، وطن ای سرزمینی گل، بهشتی ما، بهشتی ما، بهشتی ما، بهشتی ما.
خسیسی تنگ چشمه حسرتی گرگان میخواند. وطن ای جان، وطن ای دل، وطن ای سرزمینی گل، بهشتی ما، بهشتی ما، بهشتی ما، بهشتی ما. محل بازی زیکوری نظر صد پارت خواهد، جهان سازی به هستی گوهری یک دانه میخواند. تو همه با همه یک مادر هستی، یک وطن هستی که هرچی آید از فرزندها شکرانه میخواند. وطن ای جان، وطن ای دل، وطن ای سرزمینی گل، بهشتی ما، بهشتی ما، بهشتی ما، بهشتی ما، بهشتی ما.